салом дӯстони азиз, хушомадед ба гурӯҳи мо. имрӯз мехоҳам як омӯзиши зебо ва заруриро дар телеграм барои шумо ёд диҳам. хоҳишмандем то охири омӯзиш ҳамроҳи мо бошед. дӯстони азиз, телеграм яке аз барномаҳои ҷаҳонӣ аст ва мо метавонем дар дохили он мусиқӣ, суруд, филмҳо, роликҳо ва бисёр чизҳоро тамошо кунем ва озодона бо он суҳбат ва нависта метавонем. имрӯз мехоҳам як секрети онро барои шумо ёд диҳам. агар мо дар телеграми худ гуфтугӯҳои шахсӣ дорем ва мехоҳем онҳоро касе надонад, барои ин кор мо бояд дар барномаи телеграми худ дар телефонамон парол гонем. ҳозир ман барои шумо ёд медиҳам ки чӣ хел бе барномаи иловагӣ дар телеграми худ аз дохили худаш парол гузорем. барои ин кор мо ба барномаи телеграм ворид мешавем. чӣ хеле дида истодаед дӯстони азиз? дар рӯи се хат аз тарафи чап боло як бор пахш мекунем. баъд аз он ба настройка ворид мешавем. баъди ба настройка ворид шудан, дӯстони азиз, дар ин ҷо аломати қулф чӣ хеле дида истодаед? Конфиденсиалност, ба он ворид мешавем. баъди ворид шудан мо бояд парол гузорем. барои мо безопасност навишта ҷо чӣ хеле дида истодаед? ва дар рӯи код парол як бор пахш мекунем. чӣ хеле дида истодаед дӯстони азиз? айни ҳол ин аломат рӯшан нест. мо бояд онро рӯшан кунем. дар рӯяш як бор пахш мекунем. дидед? бо пахш кардан барои мо ҷои рамзгузорӣ пайдо мешавад. мо дар ин ҷо рақамҳои ба худамон маъқулро мегузорем, рамзи дилхоҳи худро. ман барои мисол 1, 2, 3, 4ро интихоб мекунам. як бори дигар. дидед дӯстони азиз? инҳо пайдо шудан. дар ин ҷо ивази парол шумо метавонед дар ин ҷо пароли худро иваз кунед, рақамҳои гузоштаатонро иваз кунед. ва дар ин ҷо метавонед рамз аз рӯи сарангушти худ гузоред. онро рӯшан мекунед. аз сарангушти худ рамз мегузоред. ва дар ин ҷо автоблокировка. дӯстони азиз, дар ин ҷо шумо метавонед баъд аз чанд дақиқае ки ба худатон маъқул аст, шумо мехоҳед дар ин ҷо 5 дақиқа, 1 дақиқа баъд телеграми худ қулф шавад ба таври автоматӣ. вақти ба худатон мувофиқро дар ин ҷо интихоб мекунед. ман дар ин ҷо 1 дақиқа баъдро интихоб мекунам. ҳар 1 дақиқа баъд қулф мешавад. интихоб мекунам. гатов. баъд аз он пурра ба қафо бармегардем. чӣ хеле дида истодаед дӯстони азиз? дар ин ҷо аломати қулф пайдо шуд. дар аввал ин аломат набуд. аҳамият дода бошед. дар ин ҷо пайдо шуд. ҳозир ман дар рӯи он як бор пахш кунам, ба таври автоматӣ телеграми мо ба қулф меғалтад, маҳкам мешавад. дидед дӯстони азиз? дар ин ҷо рамзи гузоштаи худро мезанем. 1, 2, 3, 4 кушода шуд. чӣ хеле дида истодаед? баромадем дар ин ҷо. ҳар 1 дақиқа баъд барномаи телеграми шумо ба қулф меғалтад ва рамзи гузоштаи худатонро дар он ҷо ворид мекунед. баъд аз он даромада озодона филмҳои худро, мусиқиҳо ва ё навистани худро идома медиҳед бо дӯстонатон. боварӣ дорам омӯзиши имрӯзаи мо барои шумо даркорӣ, фаҳмо ва зарурӣ буд. то омӯзишҳои навбатӣ, худо нигаҳбон.